Дуруд, бинандагони азиз! Манзур аст барои шумо барномаи «Дурахшон» аз телевизиони вилояти Суғд. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Воқеан, имрӯз дар Тоҷикистони маҳбубамон кӯдакон, наврасон ва ҷавонони соҳиблаёқат дар тамоми намуди ҳунар, албатта, хелу ва хело зиёд ҳастанд ва онҳо марҳила марҳила, албатта, чӣ дар ҷодаи илм бошад, чӣ дар ҷодаи варзиш ва фарҳанг, дар арсаи байналмилалӣ номи маҳбуб Тоҷикистони азизро, албатта, муаррифӣ карда истоданд. Ва ман боварӣ дорам, ки имрӯз ин рисолати, албатта, арзандаро дигар кӯдакон ва наврасону ҷавонони соҳиблаёқати Тоҷикистон идома хоҳанд дод. Ва имрӯз ба барномаи «Дурахшон» нафарони хеле зиёд занг мезананд ва хоҳиши иштирок карданро дар ин барнома доранд. Мо кӯшиш мекунем онҳоро, бинандагони азиз, баҳри фароғати шумо марҳила ба марҳила пешниҳод кунем. Ва имрӯз низ як ҷавондухтари муваффақ, ки ҳам дар риштаи варзиш ва ҳам дар риштаи, албатта, донишандозӣ хеле муваффақ ҳастанд, ба мо муроҷиат карданд ва бо кафкӯбии самимӣ ин чеҳраи навро бароятон муаррифӣ хоҳем кард. Марҳамат, хушомадед, Сокинамо, хушомадед. Чун мегӯянд, ҳусни одоби салом аст, саломи тоҷикона ба кулли бинандагони азизи телевизиони вилояти Суғд аз номи гурӯҳи эҷодии барномаи «Дурахшон». Ёдрас мешавем, ки барномаи «Дурахшон» имрӯз аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. Ва, албатта, рисолати ин лоиҳа дарёфт ва кашфи истеъдодҳои нав аз миёни кӯдакон, наврасон ва ҷавонон аст, ки метавонанд дар ҷанбаҳои гуногун, яъне дар намуди илм бошад, техника бошад, албатта, технология бошад ё ки варзиш бошад, фарҳанг бошад, метавонанд иштирок кунанд, истеъдод ва маҳорати худро барои бинандагони азиз, албатта, тақдим намоянд, яъне ки намоиш диҳанд. Ва имрӯз дар Тоҷикистони азиз ин гуна истеъдодҳо хеле зиёд ҳастанд. Бинандагони азиз ба мо занг мезананд, муроҷиат мекунанд ва мо онҳоро навбат ба навбат, албатта, пешниҳод мекунем. Агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода дар кадом намуди ҳунар набошад, дошта бошед, пас рақами телефоне, ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед. Мо кӯшиш мекунем як барномаи ҷолиб, албатта, омода кунем. Ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома, ки ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм бо исми барномаи «Дурахшони» телевизиони вилояти Суғд, албатта, номнавис шудааст, албатта, дархости худро гузоред. Чуноне ки дигар иштирокчиён дархости худро мегузоранд, мо онҳоро, албатта, даъват мекунем. Ва ҳар нафаре, ки ба барномаи «Дурахшон», албатта, иштирок мекунад, соҳиби, албатта, ҷоизаи барномаи «Дурахшон» мегардад. Чун, бинандагони азиз, шумо медонед, барои ҳар як иштирокчӣ аз номи унвони барнома аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мо як ҷоми барномаи «Дурахшонро» тақдим мекардем. Лекин бо ҷорӣ намудани навоварӣ аз ҷониби раёсати идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд ва ҳам раёсати Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, минбаъд барои ҳар як иштирокчӣ медали рамзии барномаи «Дурахшон» омода шудааст, ки мо онро барои қаҳрамони барнома, албатта, пешниҳод мекунем. Хуб, бинандагони азиз, барномаро оғоз мекунем. Қабл аз ҳама ба барномаи «Дурахшон», Сокинамо, хушомадед мегӯям. Мегуфтам, ки барномаи «Дурахшон» формат, яъне шакли озод дорад, озод бошед. Мехоҳам имрӯз дар барнома атрофи истеъдод ва лаёқати шумо, ки имрӯз, ба фикрам, хеле лаёқати зиёд доред, ба бинандагони азиз муаррифӣ карда бошем. Дар оғоз худро барои бинандагони азиз муаррифӣ кунед. Кӣ ҳастед, аз куҷо ҳастед? Аввало, ассалому алайкум. Саломи худро ба бинандагони телевизиони вилояти Суғд ва инчунин барномаи «Дурахшон» мерасонам ва аз шумо низ миннатдорам барои даъват. Сафарзода Сокинамоҳи Баҳром ҳастам, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, факултети ҳуқуқшиносӣ. Офарин. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо ҷавонон як қатор озмунҳоро ба роҳ мондаанд. Мо ҷавонон фахр аз он мекунем, ки дар чунин Тоҷикистони биҳиштосо умр ба сар бурда истодаем. Ва чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, Пешвои муаззами миллат барои мо ҷавонон як қатор озмунҳоро ба мисоли «Илм фуруғи маърифат», «Фуруғи субҳи доноӣ» ва инчунин «Тоҷикистон ватани азизи ман» ба роҳ монданд. Банда иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон ватани азизи ман» мебошам. Тӯли 2 сол мешавад, ки дар озмуни мазкур дар номинатсияи сарояндагӣ иштирок менамоям ва ҷои намоёнро ишғол кардаам ва роҳафтода нестам. Инчунин мехоҳам имсол низ дар озмуни мазкур иштирок намоям. Офарин, аҳсан мегӯям. Бори дигар аз номи гурӯҳи эҷодӣ хуш омадед, Сокинамо, ба барномаи Дурахшон. Қабл аз ҳама мегуфтед, ки барномаҳои Дурахшонро тамошо мекардед тариқи оинаи нилгун? Бале, барномаи Дурахшонро тамошо мекардам ва орзуям ин буд, ки дар ин барнома иштирок намоям, ва билохира ба орзуям расидам. Хоб, чӣ гуна шуд, ки ба барнома муроҷиат кардед? Ягон нафар ба шумо тавсия дод ё ки хоҳиши худатон буд, ки ба мо ном навис кунед ва омада иштирок кунед? Бале, аз Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес буданд нафароне, ки дар ин барнома иштирок намуданд, ва инчунин худам низ дар тариқи оинаи нилгун тамошо мекардам ин барномаро ва мехостам, ки дар ин барнома мехостам дар ин барнома иштирок кунам. Яъне хоҳиши худатон буд? Бале. Хоб, Сокинамо, зодаи кадом шаҳру ноҳия, вилоят ҳастед? Зодаи ноҳияи Восеи вилояти Хатлон мебошам. Офарин, аҳсан мегӯям. Имрӯз дар донишгоҳ, яъне ки, таҳсил мекунед ва дар хобгоҳи донишгоҳ, ба фикрам, иқомат мекунед, ҳа? Бале, дар хобгоҳи Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон истиқомат мекунам. Офарин, аҳсан. Имрӯз дар донишгоҳ барои омӯхтани ҳамаи фанҳо, масалан, ҳа, гирифтани илмҳои замонавӣ чӣ гуна шароит муҳайё карда шудааст? Шароити хеле хуб фароҳам карда шудааст. Инчунин мехоҳам миннатдории худро ба ректори Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон бирасонам, чунки барои мо ҷавонон шароити хуби таҳсилро фароҳам овардаанд. На танҳо забони русӣ ва англисӣ, инчунин мо метавонем забони хитоӣ низ омӯзем. Дар донишгоҳи мо метавонанд аз дигар минтақаҳо низ омада забони хитоиро аз худ кунанд. Офарин, аҳсан. Яъне ки тамоми шароит ҳаст барои гирифтани илмҳои замонавӣ. Танҳо чӣ зарур аст? Таҳсил кардан. Таҳсил кардан, ҳаракат кардан. Ва мехостам таъкид намоям, ки ба ҷавонон телефони мобилиро кам истифода баранд ва хонанд, илм омӯзанд, алалхусус духтарон, ки имрӯз мо медонем, бисёре аз оилаҳо духтаронро барвақт ба шавҳар медиҳанд. Мехоҳам, ки зид набошанд ва имконият фароҳам биёранд, ки духтарон низ таҳсил намоянд ва чӣ орзую ҳавасе, ки дар дил доранд, бирасанд. Амалӣ созанд. Онҳо амалӣ созанд, бале. Офарин, аҳсан мегӯям. Бисёр фикри олиҷаноб аст, зеро духтарҳо низ албатта ният доранд, орзу доранд, мехоҳанд дар оянда як фазои кории худро бунёд кунанд, як ҳаёти худро албатта сохта бошанд. Бояд таҳсили илм кунанд, соҳиби касб шаванд, албатта баъдан зиндагиро идома диҳанд. Офарин, аҳсан мегӯям. Хуб, чуне ки шумо медонед, Сокинамо, ҳар нафаре, ки дар барномаи Дурахшон албатта ширкат меварзад, дорои ин ё он истеъдод аст. Ва имрӯз мебинам, ки ба мизи барномаи Дурахшон мо ҳамаи дастоварди шуморо ҷой карда натавонистем. Инҷо медалҳои зиёди шумо ҳаст, дипломҳоро овардед ва як дар мизи дигар албатта дастоварди дигари худро овардед, ки иборат аз диплом ва сипосномаҳо аст. Имрӯз шуморо чӣ гуна муаррифӣ кунем, ки Сокинамо дорои ин ё он истеъдод аст? Дорои чӣ истеъдод ҳастед? Бале, ташаккури зиёд. Ҳозир дар суҳбат гуфтам, боз мехоҳам гӯям: дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» иштирок намудам. Инчунин озмуни донандаи Конститутсия, ки дар озмуни мазкур вилоятӣ буд, дар он иштирок намудам. Мақолаи беҳтарин дар васфи Конститутсия сазовори ҷои аввал гардидам. Офарин, аҳсан мегӯям. Инчунин варзишгар низ мебошам, аз намуди варзиши бокс, кикбоксинг ҷойҳои намоёнро ишғол намудам ва мехоҳам оянда Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ, парчами Ҷумҳурии Тоҷикистони азизамро баланд бардорам. Офарин, аҳсан мегӯям. Яъне ки имрӯз мо Сокинаморо ҳамин гуна муаррифӣ мекунем, ки ҳам дар донишгоҳ донишҷӯи фаъол ҳастед, донишманд ҳастед ва ҳам, яъне ки, сарояндагиро дӯст медоред ва ҳам варзишгар ҳастед. Ҳамин гуна? Бале. Боз дар донишгоҳ чӣ унвон доред, ба ҳайсе ки фаъолият мебаред, ба ғайр аз донишҷӯ буданатон? Бале, дар Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон раиси Шӯрои духтарони донишгоҳ низ мебошам. Хоб, ба ин вазифаятон кадом масъулиятҳо медарояд? Чӣ корҳоро бояд ба анҷом расонед? Суҳбату вохӯриҳо зиёдтар доир мегардад. Биёед, дар атрофи ана ҳамин вазифае, ки бар дӯш доред дар назди раёсати донишгоҳ, биёед, дар бораи ҳамин суҳбат кунем. Пеш аз ҳама, вазифаи шумо аз чӣ иборат аст ҳамчун раиси шӯрои духтарон? Ташаккури зиёд. Дар Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон духтаронро мо ҷамъ мешавем, пайҳам семинарҳо мегузаронем ва инчунин дар семинарҳо мо мегӯем, таъкид мекунем, ки либоси миллӣ пӯшанд. Чуноне ки ҳамагон шоҳид ҳастем, Пешвои муаззами миллат барои мо духтарон таъкид менамоянд, ки либоси миллиро ба бар намоед, бегонапарастӣ накунед. Чуноне ки мегӯянд, дигар давлат аввал забонро мегиранд, баъд либоси ҳамон давлатро, аввал фарҳангашро мегиранд, баъдан либосашро. Барои ҳамин ман дар семинарҳо ба духтарони донишгоҳ мегӯям, ки либоси миллӣ ба бар намоянд ва ба донишгоҳ сари вақт ҳозир шаванд, хонанд, илм омӯзанд. Ва ман гуфтаниам, ки духтарон мо на танҳо хоҳаронем, балки қаҳрамонем. Ҳар як шахс вақте ки кӯшиш кунад, ҳаракат кунад, ман боварии комил дорам, ки ба муроду мақсадаш мерасад. Хуб, Сокина, мо шурӯъ мекунем, чун рафти барномаро бинандагони азиз медонанд. Мо бояд аз хурдсолӣ оғоз кунем, ки Сокинамо кӣ буданд то ин дам расидан, масалан, дар куҷо таҳсил карданд, сабақи синфи аввалро, поёнӣ, зинаи поёниро аз куҷо гирифтанд. Бояд оғоз мекунем аз хурдсолии шумо. Ба синфи якум ба кадом, масалан, муассисаи таълимӣ рафтед, дар кадом, масалан, шаҳр ё ноҳия, чӣ гуна анамин таҳсили илм кардед, баъдан ба куҷо омадед? Биёед, дар бораи ҳамин суҳбат кунем. Аввалин омӯзгоратон кӣ буданд? Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 53-ҳи ҳамон ҷо таҳсил намудам, яъне дар ноҳияи Восе. Аввалин омӯзгори ман муаллимаи азизам Маҳмадалиева Меҳрӣ мебошанд. Офарин, аҳсан. Умуман, дар муассисаи таълимӣ чӣ гуна ана ҳамин сурат гирифт, ки шумо ба намуди бокс, масалан, майлу рағбат пайдо кунед, ва дар ин ҷода кӣ шуморо раҳнамоӣ мекард? Аз хурдӣ вақте ки ба музей мерафтам ё ба ягон чорабинӣ мерафтам, сурати апаи Мавзуна Чориева, яъне ӯ устоди ман мебошанд, каме ҳам бошанд, ба ман ёд доданд ҳамин варзишро ва суратҳои он касро медидам, Мавзуна Чориеваро, расмҳояшонро медидам ва сахт майл пайдо кардам ба варзиши бокс. Ва миннатдории худро ба падари азизам, падарҷонам мерасонам, ки маро дастгирӣ карданд. Иҷозат доданд, яъне? Бале, иҷозат доданд, ки ба ҳамин риштаи варзиш тармим кунед, машқ кунед. Бале, тармим кунам, машқ кунам. Ва таъкид мекарданд, ки ту на танҳо духтар барои ман, инчунин писар низ ба ҳисоб меравӣ. Барои ҳамин миннатдории худро аввалин дараҷа ба падарам мерасонам. Дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардед? Дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ аз намуди варзиши кикбоксинг, инчунин варзиши бокс ва варзиши сабук иштирок намудам дар вилояти Суғд ва диплом аз раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода диплом гирифтам. Ки дар ин ҷо албатта ҳаст ин диплом, ба фикрам. Бале, бале. Офарин, аҳсан. Умуман, дар чанд намуди риштаи варзиш тармим кардага ҳастед? Аз намуди варзиши бокс, кикбоксинг, ҷудо. Ҷудо. Бале. Ва ба фикрам, гурзпартоӣ ҳам. Бале, бале, аз намуди варзиши гурзпартоӣ низ иштирок намудам. Хоб, боре ҳам ягон лаҳзаи ҳаяҷоновар, лаҳзаи хотирмон буд, ки дар варзиши бокс дар хотиратон аст? Шояд бо як задани мушти паҳлавононаи шумо, далеронаву гурдофаридонаи шумо, ҳамон рақибатон, масалан, ба ихтилоф мегӯянд, аз ҳуш рафт, нокдаун шуд. Ҳамин хел лаҳзаҳо буд? Бале, намедонам, дар хотир надорам, соли чандум буд. Ба вилояти Суғд омадем аз намуди варзиши кикбоксинг. Дар он ҷо рақиби ман аз Ҷумҳурии ҳамсоя, аз Ӯзбекистон буд. Дар он мусобиқа ман вақте ки ба рақобат баромадам, вақте ки ба ӯ мушт задам, ӯ аз бинияш хун рехту барои идома додани муҳориба аз муҳориба даст кашид. Хуб, имрӯз, Сокинамо, мебинам, ки ба барномаи Дурахшон якчанд намуд медалҳои, ки тӯли солҳо ба даст овардед, бинандагони азиз, барои шумо нишон додани ҳастанд. Воқеан, имрӯз Сокинамо дорои якчанд медалҳои ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ҳастанд ва имрӯз дар мусобиқаҳое, ки дар идҳо, албатта Наврӯзи аҷам, 30-солагии Кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта, баргузор мегардиданд, иштирок карданд ва умуман шумораи медалҳо дар шумо хеле зиёд аст. Ба фикрам, ин қисме аз дастовардҳои шумо аст. Хуб, боз чандин, масалан, диплом ва сипосномаҳо доред, ки ба барнома оварда натавонистед. Қисме дар хона аст. Офарин! Чӣ нақшаҳо ҳаст, ки бояд Сокинамо, албатта, фатҳ кунад дар оянда? Бас кардед, яъне ки ба варзиш машғул шуданро? Бале, модарам, ростӣ, розӣ набуданд ин қадар. Мегуфтанд, ки ту духтар ҳастӣ, зид баромаданд ва нахостанд, ки ман идома диҳед. Бале, идома диҳам варзишро. Оянда мехоҳам, чуноне ки гуфтам, дар озмуни «Тоҷикистон ватани азизи ман» то даври ҷумҳурӣ биравам ва донишгоҳи азизамонро муаррифӣ кунам, вилояти Суғдро. Хоб, анакнун оғоз мекунем ба истеъдоди дуюмини шумо. Истеъдоди якумини шумо, яъне ки намуди варзиш буд. Бале. Хоб, биёд, як маслиҳат диҳед барои он ҷавондухтароне, ки мехоҳанд ҳар субҳ ягон тармимро, яъне машқро иҷро кунанд. Чӣ пешниҳод медодед, ки танашон болида бошад, рӯҳашон болида бошад, ҷисмашон солим бошад, нафаскашиашон хуб шавад, бо як табъи болида ба дарс ҳозир шаванд? Чӣ пешниҳод медодед? Бале, вақте ки ман ба варзиш машғул будам ва аз варзиш дастам кашида бошам, ҳар пагоҳи рӯзӣ хеста медавам. Яъне ки ба варзиши сабук машғул мешавед, давидан. Бале, чуне ки мегӯянд, варзиш гарави саломатист. Ин шарт нест, ки ба ягон варзишгоҳ бираванд ва тармимҳои махсусро иҷро кунанд. Бале, мехоҳам, ки бидаванд ва ба обу тоби бадан машғул бошанд. Офарин, аҳсан! Яъне ки ин истеъдоди аввали шумо ба варзиш машғул шудан буд. Шурӯъ мекунем ба истеъдоди дуюмини шумо, ки имрӯз, албатта, лаёқати сарояндагӣ доред. Лаёқати сарояндагӣ доред. Ин истеъдодро шумо кай кашф кардед? Ташаккури зиёд. Вақте ки синфи 11 мехондам, сарояндаи халқии Тоҷикистон, шодравон Нигина Раупованро сурудҳояшонро хеле зиёд гӯш мекардам ва ба ман хеле писанд буд. Шодравон Муқаддас Набиева ва аз ҳамонҳоро дида ба ман хеле писанд омад ва хостам, ки ҷодаи санъатро низ Яке кашф кунед, фатҳ кунед, омӯзед. Хостам, ки ҷодаи санъатро низ кашф кунам, омӯзам. Офарин, аҳсан мегӯям! Дар ин ҷода ягон маълумоти мусиқӣ гирифтед? Бале, шаҳодатнома гирифтам, шаҳодатномаи мактаби санъат, ба фикрам. Шаҳодатномаи мактаби санъатро гирифтам, бале. Яъне мактаби санъатро хатм кардед? Бале. Хоб, аҳсан! Кадом синфро, яъне синфи навозандагӣ, сарояндагӣ? Синфи сарояндагиро. Офарин, аҳсан мегӯям! Яъне ки имрӯз суруд сароида метавонед? Бале, метавонам. Хоб, бештар идеали худ, яъне ки ба кӣ тақлид мекунед, ба кӣ монанд будан мехоҳед? Ба шодравон Нигина Раупова. Биёд, аз Нигина Раупова суруд ва баъдан аз дигар сурудҳо ҳам, агар фурсат шавад, пешниҳод мекунам. Суруд чӣ ном дорад? Суруд ном дорад «Ваъдаатро интизорам», яъне интизорам. Интизорам. Хоб, марамат. Ваъдатро интизорам, ту биё ба хонаи ман. Ваъдатро интизорум, ту биё ба хонаи ман. Тоқати дурӣ надорум, ёри пурбаҳонаи ман. Бозой аз дида дорум, бозой аз сина зорум. Дили сода шуда ошиқ, чӣ кунум, чора надорум. Оқубат ба доми ишқ ма гирифтор шудум, оқубат ба доми ишқ ма гирифтор шудум. Офарин, аҳсан! Хуб, гуфтед, ба озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» албатта иштирок кардед. Дар даври ноҳиявӣ ё шаҳрӣ соҳиби ҷой шудед? Вақте ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳсил мекардам, синфи 11 мехондам, дар озмуни мазкур иштирок намудам ва то вилоятӣ омадаам, ҷои намоёнро ишғол намудам, аммо мутаассифона ба ҷумҳурӣ нарафтам. Яъне ки аъзои ҳакамон, ки имрӯз нуқтасанҷ албатта интихоб карда мешаванд, албатта камбудиҳоро медонанд. Камбудии шуморо дар чӣ диданд ва чӣ пешниҳод карданд, ки ислоҳ шавад? Камбудии манро, вақте ки суруд замзама менамудам, овозам каме намерасид. Барои ҳамон гуфтанд, ки соли дигар роҳафтода нашав, тайёр шуда биё, ҳатман ҷо мегирӣ, лаёқат дорӣ, овозат низ хуб аст. Ман низ роҳафтода нестам ва кӯшиш мекунам, ки дар озмуни мазкур боз ҳам иштирок намуда, ҳунари худро сайқал диҳам. Падару модар ба ин истеъдоди шумо чӣ мегӯянд, ба ҳамин намуди сарояндагӣ? Бале, модарам зид нест, падарам низ мегӯяд: хон, илм омӯз, ҳаракат кун, чунки мо мебинем, муҳтарам Пешвои Муаззами миллат ҳамин қадар шароитҳои хубро барои мо ҷавонон фароҳам оварданд. Ва падару модари ман дар ин ҷода зид нестанд. Офарин, аҳсан мегӯям. Хоб, имрӯз дар ҷодаи сарояндагӣ устодатон ки ҳастанд? Бо кӣ барои ана ҳамин камбудиҳоро ислоҳ кардан ва соли ҷорӣ ба ин озмун бо як тайёрии ҷиддӣ иштирок кардан, бо кӣ ҳамкорӣ карда истодед? Кӣ шуморо раҳнамоӣ мекунад? Устодатон кӣ ҳастанд? Бале, устоди ман Қавиҷон Усмонов мебошанд. Ки худашон сароянда ҳастанд ин нафар? Бале, он кас ҳам сароянда ҳастанд, ҳам дар ансамбли «Фалак» фаъолият мебаранд. Аз устодам миннатдор ҳастам, ки маро аз нозукиҳои санъат бархурдор карда истодаанд. Офарин, аҳсан. Соли ҷорӣ албатта аз вилояти Суғд иштирок мекунед? Бале, вақте ки донишҷӯи курси дуюм будам, дар озмун аввалин маротиба дар озмуни мазкур дар Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон баргузор гардид. Дар он ҷо сазовори ҷои аввал гардидам дар номинатсияи сарояндагӣ. Баъдан ба ҷумҳурӣ омадаам. Вақте ки ба ҷумҳурӣ омадам, дар озмуни мазкур мехостам иштирок намоям. Дар он ҷо тариқи минус, яъне мо минус мегӯям, хонда намешуд, иҷозат набуд. Бояд тариқи ансамбли зинда бояд сароида шавад. Бале, ман бояд тариқи ансамбл суруд замзама менамудам. Каме шароит набуд, устодам низ бемор буданд, натавонистам бо ансамбл пешниҳод кардан. Пешниҳод кардан. Барои ҳамон дар озмун иштирок карда натавонистам. Ноком шудед. Хоб, соли ҷорӣ тайёрӣ чӣ гуна аст? Чӣ нақша доред? Кадом сурудро пешниҳод карданӣ ҳастед? Бале, суруде ки мехоҳам замзама намоям имсол дар озмуни мазкур, суруди Муқаддас Набиева «Ситораи ман» мебошад. Офарин, аҳсан. Дар ин ҷода барои шумо бурдборӣ мехоҳам. Хуб, чӣ нақшаҳо ҳаст, ки дар оянда шумо бояд албатта амалӣ созед? Чун гуфтед, имрӯз шумо ҳуқуқшинос ҳастед, таҳсил карда истодед. Дар оянда тақдири ин шаҳодатнома, диплом чӣ мешавад? Бале, бо доштани чунин ҷоизаҳо, чунин мукофотҳо, мехоҳам оянда баъд аз хатми донишгоҳ худамро ба самти, яъне шурӯъ намоям ба соҳаи ҳуқуқшиносӣ. Соҳаи ҳуқуқшиносӣ, бале. Мехоҳам дар ягон мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ фаъолият намоям. Ва чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ба гулдухтарони тоҷик тавсия медиҳам, ки хонанд, илм омӯзанд. Мо метавонем, на танҳо мардон, балки мо занон низ лаёқат дорем, метавонем, ки Тоҷикистони азизро муаррифӣ намоем, баҳри гулгулшукуфоии Тоҷикистони ватани азиз саҳми худро гузорем. Хоб, ташаккур мегӯям. Умуман мебинед, имрӯз барои ҳам донишҷӯ, барои ҳар як, масалан, шаҳрванди Тоҷикистон зиндагии осоишта аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шудааст. Ва ҳар боре ки дар паём Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баромад мекунанд, тамоми вазорату идораҳо, сохторҳои дахлдорро ба риштаи таҳлил мекашанд ва дастуру супоришҳо медиҳанд, ки ин як сарчашма дорад: зиндагии шоиста баҳри мардум. Ва пойдории сулҳу ваҳдат, истиқлолияти ҷовидони Тоҷикистон. Шумо ки имрӯз дар Тоҷикистони маҳбуб умр ба сар мебаред, зодаи даврони соҳибистиқлол ҳастед, имрӯз донишҷӯ духтар ҳастед, ин гуна, масалан, истеъдодҳоро озодона, бе ягон монеа, албатта, ба ҳадаф расондед, расонида истодаед. Барои ана ҳамин гиромӣ доштани фазои сулҳу ваҳдат, гиромӣ доштани ана ҳамин хоки муқаддаси Тоҷикистон, ҳавои тозааш, оби ширинаш, чӣ худро вазифагузорӣ мекунед, ки дар оянда содиқ бошед, заҳматҳои ана ҳамин шабонарӯзии волидайни арҷумандатонро дар ҳаёти шахсии худатон, албатта, қадр кунед? Чӣ, масалан, ваъда медиҳед ва то чӣ андоза Тоҷикистонро дӯст медоред? Тоҷикистон меҳри покат дар дилу ҷони ман аст, офтоби шӯълапошад соя бар сад гулшан аст. Меҳри поки мардумат, меҳри бузурги модарон, мардуми меҳмоннавозат фахри даврони ман аст. Тоҷикистони азизро хеле зиёд дӯст медорам. Баҳри Тоҷикистони азиз ҷонамро низ фидо менамоям. Ва миннатдорам аз падару модарам, дӯст медорам волидайнамро. Кӯшиш мекунам, вақте ки дар оянда ягон соҳибкасб мешавам, дар ягон мақомот фаъолият менамоям, баҳри Тоҷикистони азиз содиқона хизмат намоям. Офарин, аҳсан мегӯям. Кадом шоирон бештар ба шумо наздиканд, аз ашъорашон шеър медонед? Кадом шоиронро шумо мешиносед? Шоири бузург, сардафтари адабиёти классики форс тоҷик Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ хеле ба ман писанд аст. Хуб, аз ашъори устод ягон шеър медонед? Биё, эй Рӯдакӣ, бар тахти ман шин, забони модарӣ аз тахти ман бин. Кунун шеъри дари чун гулшукуфон, ту шоҳи шоҳирон, ҳам шоҳи шоҳон. Офарин, аҳсан мегӯям. Киро мо дӯст гуфта метавонем дар зиндагӣ? Чуноне ки шоир гуфтаанд: дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст дар парешонҳоливу дармондагӣ. Нафаре ки як маротиба барои ту кӯмак кард, дӯст шуда метавонад? Не. Ба фикри шумо, чӣ гуна бояд инсон дӯст шавад? Киро мо дӯсти ҳақиқӣ гуфта метавонем? Мо мегӯем одатан дӯсти нонӣ, дӯсти забонӣ, дӯсти ҷонӣ. Ва дӯсти нонӣ он шахсе аст, ки бо ту мешинад, нон мехӯрад, тари як дастархон мешинад, аммо аз паси ту суханҳои бад мегӯяд. Аз паси ту суханҳои бад мегӯянд. Дӯсти забонӣ он шахсе мебошад, ки бо ту мешинад, ҳамсӯҳбат мешавад ва суҳбатҳои туро гирифта ба шахси дигар бурда мерасонад. Ва дӯсти ҷонӣ на ҳар кас шуда метавонад. Калима пешниҳод мекунам, шумо бояд ҷумла созед. Хуб. Мешавад? Бале. Шаҳр. Шаҳри зебои Тоҷикистон Душанбе аст. Офарин, аҳсан мегӯям. Тоҷикистон. Тоҷикистон кишвари биҳиштросо мебошад. Офарин. Офтоб. Офтоб аз қудуми модар сарчашма мегирад. Офарин, аҳсан. Хуб, нон. Нон бувад чун ҷони одам, зеби дастархони одам. Офарин, аҳсан мегӯям. Хуб, Фотима. Фотима дӯсти ман мебошад. Офарин, аҳсан мегӯям. Хуб, боғ. Бобои ман боғ дорад ва дар он боғ меваҳои хеле ширин мебошад. Хуб, офарин. Дурахшон. Барномаи Дурахшон барои дарёфти истеъдодҳо аст. Офарин. Чун гуфтед, дар озмуне иштирок кардед, ки дар он ҷо мақолаи худро пешниҳод кардед дар васфи конститутсия. Биёед, дар бораи ана ҳамин озмун гӯед. Дар бораи чӣ буд? Озмун ном ниҳода буд «Донандаи конститутсия» ва инчунин мақолаи беҳтарин дар васфи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман бо муаллимаи азизам Кабирзода Гаҳварой мақоларо навиштам ва пешниҳод намудем. Он қадар боварӣ ҳам надоштам, ки ғолиб меоям. Ва як рӯз ба ман муаллима телефон карданд, ки Сокина, мо ту сазовори ҷои аввал гардидӣ, ва хеле зиёд шод шудам. Миннатдор ҳастам аз муаллимаи азизам, ки маро дастгирӣ карданд дар ин. Хуб, донистани ана ҳамин конститутсия, ба фикри шумо, ки имрӯз дар соҳаи ҳуқуқ, албатта, таҳсил карда истодаед, шарт ва зарур аст? Бале, ҳатман бояд ҳар як ҳуқуқшинос конститутсияи Тоҷикистони азизро бидонад. Ба пуррагӣ. Бале, ба пуррагӣ. Ва ҳамчунин шаҳрвандон низ, албатта, бояд дониста бошанд. Бале, ин шарт ва зарур аст. Ҳамаи ҳуқуқшиносоне, ки дар академияҳо, дар вазоратҳо кор ва фаъолият менамоянд, бояд Конститутсияи Тоҷикистонро пурра аз худ намоянд ва донанд. Инчунин шаҳрвандони Тоҷикистон низ бояд Конститутсияро пурра донанд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз чанд модда ва аз чанд боб иборат аст? Бале, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 бобу 100 модда иборат аст. Имрӯз он нафароне, ки, масалан, тамошо мекунанд барномаи Дурахшонро, ҳамсоли шумо дар риштаи ана ҳамин варзиш, дар риштаи ана ҳамин шояд сарояндагӣ, албатта, майлу рағбат доранд, машқу тармим мекунанд, барои онҳо чӣ мегӯед? Ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо шомил нашаванд. Чуноне ки қаблан гуфтам, телефони мобилиро кам истифода баранд. Ё ки ба тарзи дуруст истифода баранд. Телефони мобилиро кам истифода баранд ё ки ба таври дуруст истифода намоянд. Хоб, имрӯз ба барномаи Дурахшон, албатта, иштирок кардед. Доир ба ана ҳамин дастовардҳое, ки шумо доред, чӣ дар ҷодаи варзиш, чӣ дар, албатта, ҷодаи сарояндагӣ, албатта, бархурдор шудем. Дар фарҷом ягон таронае ҳаст, ки хотимабахши барномаи мо бошад? Мехоҳам дар фарҷом баҳри Тоҷикистони азиз ду порча суруде замзама намуда бошам. Марҳамат. Сар шавад ҳудуди ту чу аз вуҷуди ман, чу аз вуҷуди ман, сарзамини ифтихори беҳудуди ман, беҳудуди ман, бо ситоиши бузургии ту, эй Ватан, парзанад дар осмонат ин суруди ман, бо ситоиши бузургии ту, эй Ватан, парзанад дар осмонат ин суруди ман. Офарин, аҳсан. Хуб, ташаккур мегӯям, ки Сокина мо ба барномаи Дурахшон ташриф овардед. Имрӯз каме бошад ҳам барои бинандагони азиз пешниҳод кардем, ки ҷавондухтари тоҷик метавонад на танҳо, масалан, кадбону дар хона бошад, на танҳо, масалан, донишманд бошад, ӯ метавонад ҳам варзишгар шавад ва ҳам дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, албатта, кору фаъолият барад, ба мисоли оне ки шумо дар оянда ният доред, ки баъди хатми донишгоҳ ҳуқуқшиносӣ варзида гардида, дар ягон мақомоти, албатта, қудратӣ кору фаъолият баред ва баҳри ободии Тоҷикистони азизамон хизматҳои арзанда кунед. Бори дигар арзи сипос. Хоб, барои бинандагони азиз чӣ гуфтанӣ ҳастед, барои бинандагони азизи телевизиони вилояти Суғд? Бинандагони телевизиони вилояти Суғд, орзуи онро дорам, ки ҳамеша сиҳатманд, сарбаланд, хонаобод бошанд ва сарҷамъ барномаи Дурахшонро тамошо намоянд. Ташаккур. Хоб, бинандагони азиз, ин буд барномаи Дурахшон, ки аз телевизиони вилояти Суғд, албатта, тамошо кардед. Ёдрас мешавем, ки барномаи Дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳоди шумо мегардад. Агар шумо, фарзанди шумо ё набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лиёқати фавқулода дар кадом намуди ҳунар набошад, дошта бошед, пас рақами телефоне, ки ҳоло бароятон намудор аст, албатта, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ҳам дар Фейсбук ва ҳам дар Инстаграм бо исми барномаи Дурахшони телевизиони вилояти Суғд, ки номнавис шудааст, албатта, ворид гардед, дархости худро гузоред. Мо кӯшиш мекунем шуморо марҳила ба марҳила, албатта, барнома омода карда, манзури бинандагони азиз дорем. Хоб, ин қадар мушкил нест. Минбари баланди барномаи Дурахшон боз аст. Ҳар нафаре, ки дорои истеъдод аст, лаёқат аст, чӣ кӯдак аст, наврас аст, ҷавон аст, метавонад биёяд, иштирок кунад ва ана ҳамин медали зебои барномаи Дурахшонро, албатта, соҳиб шавад. Хоб, бинандагони азиз, чун мегӯянд, неъмати бебаҳо барои инсоният ин саломатӣ аст, худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. Хайр.